салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо чизе ки шумо бо даркурай ба мо телефон номеро ма давҷа менависена бо давҷа инстаграм сахифа маста дарҳо ва теризаҳо тиҷӣ навистагиай по англиси суроғаи мо ноҳияи Рӯдаки, Ленск район, бозори Иброҳимбек, Нойман Абубакр. Ба мо телефон 909 33 76 76. Именно ҳамин номера имо надорад, фақат WhatsApp. Аялав дарои ки хайтек, дарои чӯбӣ, дарои хитоӣ, дарои Германия, ҳар намуша даро дорем. Оҳанӣ, пластикӣ, ҳама намуша дорем. کار رفته سبراتان شیشه‌هاش تیار شوره تازه کردسته همه چیسته اینا خیلی نیره سپیسر میگه که داره دورو دختگیه شیشه ای بولش میزنن سختش میکنن که میشوه گرمتیش نیاکه آپاراتای کنانه است این آپاراتو گیبریت خودش کار میکنه کانالیزاسیون میکنه مثلا تریزو عرق نمیکنه تاگش اشکاپ کده میمونه او درینی کانالیزاسیون قطعی رفتن میگیره عموما تریزه عرق نمیکنه این همینجا 68 دانه تریزه همش پدزکه است یک 20 با یک 30 اینایی 3 متر با یکینی салом алейкум ака. ва алейкум ассалом бародар. хуш омадед. ҳайна барои бародарони мусофиро мақсад ина дарора аялав нишон метиҳем. дарои оҳанию чӯби, пластик, алюмин, турецкий пластик, терезо ҳамаша нишон метиҳем. аялав ина сар кинем бародар. инаи даре ки жестиш 1/4 дирношон МДФ дари Россиян гарда муар мега. اینا درناشون ماتематик دارن размерошон фақат як намуд мешавад 2.5 ба 1 баландиш 3 замокай о 3 замок ин маҳкам шавишам ранги сефай тамом ин маҳкам мешавад нархиш 2300 сомон нарх неста ина ёфтиш да ина ки легран як и хиткинай бародаро мақсад либой намуд закасон мешавад амиҷа размерое ки А1 то 70 баландиш А1 90 то 12 20 то 3 метра заказ кадан мегирен листи аҷоиботай инаишам ҳардуш як дарай диринша бо нишон метиҳем бародарона ина барои бародарони мусофир ина МДФое ки 08 доран як дта 3 замок дора 3 замока дирношон МДФи ғавс листи 1/3 нархиш 2100 сомон ана ки нигоҳ кунем брат ҳами дара ҳами хел лист глазок плазок задагӣ дирношон ҳайтек масалан и фақат и заказ мешава фақат баландиш 250 230 220 мешава барш намешава барш ҳама стандарт 86 ай ғавси дар 7.5 3 замок дора мақсад нархиш 2300 сомон дирин сафед дора дирин сиё дора ина дирин сиё дора дирин сафед дора килоша бугем ага ай 50 зиёта бар накашидем леки якас чинчок када наметонам мақсад ака инаи дариш и дирношон МДФ-ои 05 задагӣ ай 2 замока беруниш никел дора ҳами дарое ки 2300 2200 гуфтем ҳамира 1200 сомашай 1200 сомон меса листиш 09 ина дарои дутаваққа 120 ба 2 метр ҳами 1200 сомара
2000 сомон ай. И ду таваққа барои чӣ ки бараш 120 ай. 1 таваққа. Боз заказ мешавад либой нам в WhatsApp менависанд. Салом, автоматики давай бизнес каталог мерава. Бемалол дароро тамошо мекунанд. Анаки стили арзон, жести 07 хати ай. Ду замок дора резин пезин дирношан MDF. Ина дирношан бо метонем съёмка када. Ина дирни дар. И нархаш 1000 сомон. Никилой ки ай ҳама дари арзонаш ҳама 1000 сомаш ҳами айда. Инаи дари разделни. Жестиш 1.3, баландиш 2, бариш 90. Либой намуд размер заказ мешава. Замокои стимул. Дирношон MDF-ои ки вагони задаги ай. 2 қилфа лечунка дора, замоки кале дора мақсад. Нархаш 1600 сомон. Бо дора 1200 сомон, ай сифати ручка қати жестиш фарқ мекунад тамом. Ана инаи дарои ки ози никелдор 1200 сомонро нишон дадем, ҳамура свети матвишай сиёҳ шай мақсад. Матви сиёҳ. Дирношон ҳамаш ягай. MDF-ои сиёҳ тугмача дадагай мақсад. Инаира мақсад либой намуд заказ фақат да WhatsApp бинависа тамом заказ принимат мекунем. Либой шай як ҳафтада корш иншолло полни буд мешава акаҷон. И сафед шай. Ҳами дара сафед шай мақсад. Ана бугем дари разделни ака. Жести 00 глазок дора 3 петли, замоки стимул. Дроношон MDF. Хникра умуман намегзарона. Я замок, 2 замок короче. 2 замока дарай короче. Нархиш 1400 сомон. Листи гаус. Ина бародар о якум реклама кардем ҳам дарое ки 2100 сома, ҳамура 1650 сома шай. Фақат листиш фарқ мекуна. MDF дирниш фарқ мекуна. Тамом камтар тунуктаракай, лекин сифати хуб. 1600 сомон. Замокша нигоҳ кунен. 1 замок, 2 замок, 3 замок. 3 замока 8 калита. Маҳкам шавиш 100% маҳкам мешава. Иҷара ҳам хел я борам хел нишон метен. Дарое ки ҳаму 1200 сома гуфтам, размерои 1.90, 1.80, 1 метраш. Ҳаминҷа алдарашанда. Ҳамаш ҳаста. Инаи дар метавад ҳаминҷа. Ин ҳамин дари таваққа. 1100 сомон ду таваққа 1.20 ба 2 жести 06 хати 1100 сомон ай. Нархи ду таваққа. И ду таваққа бо заказа мешава принимат мекунем либой намуд размер. И дар разделни дар замокои қимат. Ина бародар дирноша десен, дирношан MDF дора барои хиники нагзарандан. Резин дора 2 замок. Дар жестошон 1.3. Профили 6 ба 4. Нархиш 1500 сомон. И дарам ҳами дарай мақсад. Ҳамаш ядар. Анаи дар 1200 сомай легран 3 мегайра 3 сорт шай мақсад. Лекин даре ки барои мехмонхона, хонада ҳамашта бугем дари хели басифати хубтарак шай. Нам бад нестай мақсад дака. Нархиш 1200 сомон местай дар. Жестиш тунуктарак ай 07 ай. Ана дари легран 1 краскаи матви 5 никила замок памок калит ҳамаш замокои ғавз задагай дирношон крестик MDF 3 замок дора жестои 1.3 нархиш 2100 сомон. Нархи 2100 сомай. Маҳкам шавишам бад нест. Худиш хиша мекаша. Вазми найда барои ҳамон. И дар акаҷон ҳамон беруниш ки чӣ хеле ки дидестай, дирнишам ранги ҳами ай. Дирун берун охан. 1500 сомон. 90 ба 2 стандарт размер ай. Либой намуд размер заказ мешава, принимат мекунем. Ҳама намудиш ҳаст. Анаи парангиш ҳами дара дирун MDF шай разделни мега, разделни 200 шай. Жести 00. Одир нишон додем 1600 сома и 1300 сома шай. 300 сома арзон ай. Фарқиятиш замоку жест тамом. Дига ягон ҷои фарқияти надора. Размерошон 2 ба 90. Либой намуд заказ қабул мекунем, принимат мекунем. Рафтем. И бародар ду таваққаи конверт жести 1.5. Замокиш сетага дадагиай. Ина бо пӯш мекунем, нишон метем. Ина.
дарунашон крестик дора, се замок дора. Дари конверт. материалаш ғавсибат и метонен баландиша то дувнима кинен, барша то як чила кинен. мақсада ҳамаш ҳад закат. сехои хидмон ая даст мегирен, мақсад закат мекинен, сехои хидмон таб заката принимат мекинен, як ҳафтада коротон буд мешава. ина бародарам баландиш агар яки 2-3 хели мешава меген, ин ҳами хел мешава. ина ҳами дар ҳами дара 2-3 шай. ду қават шиша байниш гила яка. замокош памокош ҳамаш қоидави ҳами даро мақсад қоидави аё. се замока. Ярдараш нестам хелем хе болош чӣ дора? болош таридор да WhatsApp аста бизнес аккаунта. Аз ин хел тайёрш нест мақсад. Да чизе ки тайёр буд, барои хитон. Иншоалло барои хитон бо арзонтар. Инаи дар ина маҳкам шавӣ шабинен. мақсад намезанен хидеш не нигоҳ кунен. Тамом ина. Чхел маҳкам мешавад. Ду таваққа 120 ба 2 3100 сомон. жести як чори ғавси ғавс МДФ-ои қимат. ин сиёҳ шай брат. инаиш братан каришни висвет шай. ҳозиранги дара каришни шай. нархош ягай 3100 сомон. 120 ба 2 размерош. и дар ака дари Россиян баландиш 2 метру 5 сантиметр, бараш 120 жестош ғавс дари стил Россия. ина ҳозир бо ҳуш мекунем, дурунша нишон метиҳем. ина дуруношон хайтек 2.5 ба 1.20 маҳкам шавад. О, фирмаи темп. Ира ҳатман нишон дода кора. И фирмаи темп. Як резин, ду резин, се резин. Дари се резинай. Маҳкам мекунен, умуман овоз надора ака. Вообще овоз надора. Ина бародаро, и рекламара у дафъа мо набудем, ина дара бо овардагием, и бо закаса мешавада дарои кавказки двер, стилша мақсад гирифтагиам. 1.20 ба 2 размераи, нархи 6200 сомон. Доставка дора мақсад. Жестош 1.4 беҳад. Дикас ба ҳузур ҳуш мекунам, мумкин бардоштаам натонада, беҳад вазина. Ҳуш мекунен ина. Дурунеш. МДФ дора. Дуруношон МДФ-ои ғавс, полни шиша, бо метонан ки нимша шиша кунан, заказ кунанда. О, нимша шиша дор мекунан, заказ мекунан. И дар баландиш 2 барш 90, метонан ки либой наму дар заказ кунан размерошон. И стили арзонтар. Дурун берун охан ака, дуруншам беруншам охан. На. Дурун берун охан 750 сомон, 750. Анаёшам дурун берун охан ай, нархи 620 сомон. Либой намуд размер дора. Либой намуд занг бизана, размерша гав зана, ҳама размериш я нархай. 620 сомона, дурун берун охан. Байнай дарора я рекламаш мекунен. Деруношон ина хели МДФ-ои сафед мезанем, маса паласадор. И ду таваққае ки болош ачкидор дора. И падзакасай 2.20 ба 1.20. 2300 сма. Дари шишагӣ. Оли да WhatsApp суратош ҳаста, агар кадомиш ка дари шишагӣ дар корай да WhatsApp салом менависа, бизнес каталог да медрояд. Либой нам дари шишагӣ тайёр доштем, мондагием. Ҳозир ак сезонай. Ҳозир успед накардесим ку. И як таваққа 90 ба 2 1800 сомон. Ду таваққаош 2500, 3000, 7500 у қатир размерош фарқ мекунад. Дар профилияй жест қатӣ нест, дар профилияй ба қувват омадаги. Дуруношонам оханай. Дурун берун охан профил қатӣ кадаги. Ина даро бародар ҳамун дарое ки 2100 сом бародар гирифтагиай да берун бироварда мон немиша. Ҳозир мебара иншоалло тарафи Қирған иншоалло мерава тарафои Қирған. Ана бародар инайра съёмка ки ина бародаро заказ мекунан дари шишагӣ и дари падзакасай 1.5 бариш баландиш 2 метр 2.20 баландиш. ин нархиш 2800 сомонда падзакас омадагиай 2800 сомон. ина бародар ё тамом дари оҳаниё тамом. ина бародари мақсад дарои чӯви да уже омадем. дарои чӯви размерои фақат стандарт доранд, бо хеле занг мезанем ба размер қатӣ гам мезанем да. Боз дайҷа размерои 2 ба 90 дари шпонг МДФ-ои эрониян
баландиш 2, бариш 90, нархиш 550 сомон. Замок памок дора, ҳамаш қулфи калид фақат мебаранд, мечаспонанд, тамом ҳамин чиз. И ҳамидара вайша коробкаш камтар ускияй, замок памок ҳамаш тайёр, 8 намуд гул дора, нархошон 520 сомон. Бо скидка мешава. Доставка дора, мақсад дернои ҳам шаҳрда доставка доранд. Ина сиё, ина бугем олуча ранг, ина оранҷиви, ҳамаш нархош як 520 сомона. Инаи гулшам акаҷон 520 сом. Пура стилиш на хеле X-крестик. X-крестик ака светош. Ба инаи свет, инаи гул ака. Ишам акам 520 сомонай. Инаиш турецки. Шпонги ғавстара, иш камтар қиматтар. 650 сомон. Размерошон 2 ба 90, стандартай. Ба ина акам 520 сомош. Инаи намуд гулш ҳаст мақсад. Ина гули сангбақа мега. Ба ина гули шахмат мега ака. Гулои шахмат. Размерошон 2 ба 90, 190 ба 90, 2 ба 70, 190 ба 70. Барои баня ҳама намудош ҳаст. Ба ина гулои ки ина хеле гул дора. 100 бар гул мега, гули калон мақсад. Ишам ҳам 520 сом. И лекин ганда хушрӯай. Ба инаи гулиш чӣ хел фасонай нигоҳ кунед. Барои дирини хона стили арзонтар. Инаи гулша съёмка кунед чӣ хел гули фасона. Размерошам ҳам размери стандарт, ҳам нарх шуда. Ҳамин қаш зурай ки барои хеле пула хел баъзо меовен чӣ хелам? Мега иш неста ҳама чиз мақсад дорада. Фақат мебаранд, мечаспонанд тамом ака 100%. Инаи светиш ҳамин дарора свети хеле камтар сирхча монандиш кароче. Дарои хайтека сар мекунем. Дарои хайтек и барои квартира и даро бо як бор дига гуфта мегзарам ай пештон. Замок часпак надора. Замок часпакш отдельняй барои фурӯш дорем. И дар нархиш 920 сомон якум сорт хайтек. Дар дирини 920 сомон коробка медроя, обналичка медроя. Тамом. Замок часпакош отдельный. Воша бо маслиҳат мекунем чанд намуд. Инаиш 920 сом, я намуд гул. Дюйм намуд гул 920 сомон. Инаёш сери свет 850 сомон. 850. Инаиш 920 сомон. Свети хелиан грей меган. Ям 850 сомон. Свети молочный вам 850 сомон. Ба и парадастай. Инаи гули чоршишага L11. Ишам ҳам хелай 950 сомонай. Свети золотой дуб. И 850 сомон. Инаи якум сортай 950 сомонаю шишаи арка рафтагиайда. Инаиш агани свети сери. Ям 950 сомона дора, 850 сомона дора. Анаки ёра размерошона га мезанам. Хайтеко ҳамаш размерош баландиш 190 ба 80 ба 2 ба 80, 2 ба 70, 2 ба 60 размер мешава. Қати коробкаш 25 ба 85, 25 ба 75, 25 ба 65, 195 ба 85. Ҳамин ха размер доранд, дигар размеро надоранд. Не, ё заводской 80 меоянд, қати коробка 85 мешава. Майда кардан илоҷ дора, калон кардан илоҷ надора. Ёша айпеш гав занем мақсад. Бо дига намуд суратош дод даҷа тамом шудагай да WhatsApp ҳастай каталогда. Инаи дари шпонг дуюм сортай. Размериш қати коробкаш 2 ба 85 мешава. 25 ба 85 мешава. Коробкош тоза чӯби резин дора, обналичкош да коробкош адиват мешава. Часпак дора, замок дора, ҷои замок кофтагӣ тайёр. Дар нархиш 800 сомон. Комплект. Ҳама чиз дора 800 сомон. Бо скидка дора, муомила дора. Ина бародар ҳамин даре ки ҳозир 950 сом гуфтум, ҳамин хайтекай. Я бародар мақсад тайёр карда битегу мо устод дорем мақсад. Часпак мезананд, коробкаҳоро мебуранд, замакҳоро мечаспонанд, тайёр карда метиҳанд. 80 сомон усто мегира. Қати замок, часпак, дар пар общий комплект 1150 сомон меғалтидагиай. Дари якум сорт. Размерошон аммо чӣ хеле ки размер маъқулай тайёр мекунанд метиҳанд. Дарои шпонг размерои 2 ба 70, 2 ба 60, 2 ба 80.
ба қати коробкаш 5 сантиметри хуш мешаванд. Размери нархошон 1200 сомонӣ. Фақат ин моли Россиян ака, дига хе Тоҷикистон, Ӯзбекистон ин моли Россиян, фақат на сделано в России. Фақат дарои российский. Поехали. Вот. Ина ҳами дарози дастсклад омадагиай 8 намо дига гил дора. Оди я намудаш дамҷа, оди пага иншолло дайҷа бо миёремиш, даватса бастай. Нархиш баландиш д барш 80 1350 сомон эмал. Болош лакрони краскаи сафед задагиай. И даовам да чиркини да чӣ намешава. Масалан я тозаш мекунем, топ тоза мешава. Дари шпонг. И свети каришнишай. Я намуд гил, д намуд 3-4 намуд гил дора. Нархошон 1200, 1150, 1100 сом ба весш фарқ мекуна. Размерашон д намуда 1.95 ба 85, 2.5 ба 85. Ака гилошо тамошо мекунем. Як гил ака. Гили чоркунҷа классический гил дора ака. Байна хели байниш аркадор гил дора. Байна хели хаш-хашак дар ранги хели иҷа ина хели кандакорӣ кадаи гил дора мақсад. Ё ҳамаш нархошон як хела мақсад. Анаку ё ина бародар як хело мақсад мега и хайтек мада хели мада мақсад тоза чуби дар кора инам хели мега тоза натуральный чубиай дари беларуски. Документ, пакимент, сертификат ҳама чӣ дорад. Дарои беларуски. Размерошон 2.5 ба 87 қати коробкаш. Замок часпак надора. Коробка обналичка дора. Коробкашам обналичкашам живой чубиян. Болош лак кадагиай. И якум гул. Гули классический чоркунҷа дуюм намуд гул. Ина боз золотой дуб дора акаҷон. Ина золотой дуб. Дар ина стани дубликина ҳамаш республика беларуски ҳамаш ҷои число ҳам кичош ҳастай ҳамаша мондагиай. Дарои чуби тоза акаҷон. Ина ишака аму дарои ки чуби нархошо нагуфтам. Нархои дарои чубидон 1620 сомон. Се намуд. Тоза чубио 1620 сомон. Ҳамин дара ина як клемта полни ручка пучка замок часпак петли дадем додем. Иншалло ин тарафҳои шаҳри Туз мерава иншалло. Заказ кадагай полн тайёр карда додем ша. Ина бо фирмаи Темп ду таваққаша нишон дадем 5000 сомон гуфтем. Я таваққашай 2900 сомонай. Дарунашон хайтек, се резин дора, се кали дора. Размери? Размериш 2.5 ба 86, 2.5 ба 96. Ду намуд размер. И заказ намешава бародаро. И 96? И 86. 96 ҳам дорам. О, дастклад прай задаги ҳам хел. Дари ҷо намешава ки ман я тата витрина мондаги. Дастклад астай. Ана у дарое ки 2100 сом, 2300, 1200 гуфта бо ҳамаш заказ мешава. У се хидмон. И загод российский ра заказ карда намешава. Ина бародари дари хайтек, аму дарое ки 850, 950 гуфтам. И номиш борон мега, хели ранги борон омаде сай, гилиш борон дора. Размерошон либой намуд размер дора, фақат стандарт. 80 ба д, 70 ба д, 60 ба д. Қати коробкаш 5 рачоша мегира. Нархошон 850 сомон. И фақат чанд намуд гил дора, лекин гилошон ҳар хела, нархош як хела. Ина якум намудаш. Дари ки хайтек, ама 850 сомай ки саб сафед. Дари саб сафед. Инаиш сафед нею камтарак зардак паласа дора. Ире бели ясен мега. Саб сафед нею бели ясен. Ана бародар инаиша мегирин. Ҷои танг будай. Ина. И сафед не, дидест? И сирхам не. Мақсад сери светай. Маълума ки свет серия гре. Свет сери. Анаиш свети сиёҳшай. Ина. Свет сиёҳ. И 950 сума. Пол круг. Пол мирос резин задагиай. 950 сумай. Made in Russia. Анаиш унам даре ки саб сафед будан и бели ясен шай. Хели паласае ки зардак рафтагиай. Байнам хели даром дорем иншолло ира тамом кинем. Ями камтарак мондагиай. 550 сумиай. Коробка обнарчка дора, лекин дар сабуктаракай. Барои квартира мешава, ҷои ҳавлида намешава. Гудако ҷараша мебурда ира. Я бор бузанам мумкин бушканам. И барои фақат сексия да мешава. Ина дарои чӯям иншолло тамом.
اینا اکو داروی جوی پلاستیک دا اومدیم. یه داری آلومین رزمیروی که یک 80 به 70 یک 90 به 70 2 به 70 رزمیروش هست. یک گلا تیار داریم. نرخشون یا نرخ همش 1100 سومون. داری آلومین یا داری پلاستیکای رزمیروش گام میزنم وقتی که هم چیزی که تیار دارم ده یک 70 به 70 یک 80 به 70 یک 90 به 70 2 به 70 با همین رزمیرو رو برش 80 کش است. همش نرخش یک 650 سوم با اسکیتکا میشوه. انشالله هم اسکیتکا میشوه. با زماگداروش هست. زماگدار این ماتریال نیو ماتریال یکم سال خط زدگی زمان پمو زدگی نرخش 800 سومون و انشالله پگا دمیجا تیار میشوه. داره پلاستیک. اینا تریزایی که ترک پلاست درونشون اوهان زدگی سپیسر همش زدگی تیارن 120 با 1 رزمیرش دو نام استیل داره 3 چشمه 2 چشمه 450 سومون نرخشه. یک دونش 450 سومون. این ایش هم همون 120 با 1 نرخش 600 سومون. حساب چی که این ماتریالی با خیلی غوث‌ترک ایده با خوبتر ای ماتریالش. انا برادر با این تریزا رو ما خدمت میکنیم. سویتای عریق 6 نمود سویت داره. عریق زلاتای دوب ماریونی مخاگون با اساس تیومنی دوب با اساس انتراسیت داو واتساپ همه نمود سویتاش موندگیم به مالا سویتا ویب میکنن زکاس میکنن. اینا تیار کردگیم شوش زدگی نیستیم. ای نرخوش 120 با 130 یک تا باینش میشوه 950 سوم دو پاراش میشوه 1050 سوم. یک گالا داریم 100 تا 200 تا تیار داریم. با اینا دایجا داریم 1.5 در 1 بلندش 1.5 بارش 1 نرخ 600 سوم. 1.40 در 1.30 نرخش 700 سوم. و اینا 1.20 با 1.30 دو داره داریم 650 سوم. اینا 1.20 با 1.30 یا داره داریم نرخش 550 سوم. یا همش نرخو قطعی ده 550 سوم 600 سوم همتری. با اکا رزمیروی که 1.20 با 1.40 یک دراش 650 سوم دو دراش 720 سومون ای با اسکیتکا میشوه. ای رزمیروی که 1 با 1 سر میکنیم تا 1.5 با 1.5 دارم 1.5 با 1.5 یک دراش 750 سوم دو دراش 850 سومون ای خیلی ارزان تره. با دستافکا میکنیم اکا همش تیار با یازی سه خیلی سیومکا میکنیم نشون میتیم. اینا کور رفته صبراتان شیشه هاش تیار اینجا سختش میکنیم. اینجا طرفای قرغان چیل تریده باید بول کنن کار. اینا شاگردو شورا تازه کرده است همه چیز تا اینا خیلی نه سپیسر میگه که در دورو دختگیه شرع ای بولش میزنن سختش میکنن که میشوه گرمتیش نیاکه همش قویدوی. اینا سختش که ها برادر اینا بیو که اپاراتای کنه نیست. این اپاراتو گیبریت خودش کار میکنه کانالیزاسیون میکنه مقصد تریزو عرق نمیکنه تاگش اشکاپ کده میمونه او درینی کانالیزاسیون قطعی رفتن میگیره عموما تریزو عرق نمیکنه گیبریت همش. این ایقا تریزو برادر همش پادزکه است. این همینجا 68 دانه تریزای همش پادزکه است. 1.20 با 1.30 این 3 متر با 1.5 اینا تیار کرده است. اینا رزمیروی 1.20 با 1.30 همش پادزکه است. برای مغازین زکات کرده اگه طرف کرگان ایما میگیرن اونجا میفروشنده. اپاراتو اینا بار عموما پرابلم نیست. شما فقط زکات میکنین ما تیار میکنیم. این سخمونه برای کار. اینا برادر خلاص ما تمام کردیم همون چیزا را. اینم چیزی که شما با در کورای با همون تلفن نمره ما دوجا می نویسن نمره را با دوجا اینستاگرام صفحه ما است درها و تریزه ها تیجی نویسگی په انگلیسی همش میدونن دوجا هم است در واتساپ هم هست. آدرس سراغای ما نخیای رودکی لنز کرایون بازار ابراهیم بیگ 2003 هم خیلی نام داره مقصد نویمان ابوبکر با همون تلفن 909 33 76 76 این نمره رو در زنگ میزنه. این نمره ایمون نداره فقط واتساپ کروچش میکنین سلام بنویسه تمام بیزنس کاتالوگ اتوماتیک و میروند. های سلامت باشین اکا.
дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.